салому дуруд бинандагони гиромӣ. Инҷо мавзӯи тоза эҷоди барномаи таҳсини созро манзуратон мегардонем. ин лаҳза бо гурӯҳи эҷодӣ қарор дорем дар яке аз боғҳои зебои шаҳри Душанбе, боғи Ирам, ва тасмим гирифтаем ки дар барномаи навбатӣ атрофи сози қонун бо ду тан кормандони ансамбли чамани филармонияи давлатии Тоҷикистон ба номи Акашариф Ҷураев, мутриби сози қонун Бонуи ҳунар Шокирова Ёсуман ва дар ҳамовозии сози доира Ҷураев Ойбекҷон. барои ташриф овардан дар барнома шуморо сипоси зиёд мегӯем. хуб, барои ҳар як ромишгар донистани таърихи сози интихоб карда муҳим ва зарур мебошад. нуқтаи назари шуморо атрофи сози қонун мехоҳем ин лаҳза бифаҳмем. саломат бошед. сараввал салому дуруди худро ба бинандагони телевизиони Душанбе HD мерасонам. Сипосгузорем аз он ки моро ба барномаи таҳсини соз дар боғи зебоманзари шаҳри Душанбе, боғи ботаникӣ ки бо номи Ирам маъмул аст, даъват намудед ва дар бораи таърихи пайдоиши сози мусиқии қонун ман каме мехостам дар ин барнома гуфта бошам. маълумоти фишурда бошад ҳам бояд инро гуфт. саломат бошед. сози мусиқии қонун таърихи тӯлонӣ дорад. сози мусиқии қонун яке аз созҳои мусиқии халқи тоҷик ба ҳисоб меравад ва ин сози мусиқӣ шакли трапеtsiявӣ дошта ба чанг шабоҳат дорад ва аввалин сарчашмаҳои таърихи пайдоиши сози қонун аз асрҳои 8 пеш аз милод ба вуқӯъ пайваста аст. яъне ки дар асрҳои 8 пеш аз милод аввалин маротиба аз ҷониби Абуҳафзи Суғдӣ дар Самарқанд сохта ба истифода дода шудааст ва баъдтар дар дигар мамлакатҳои Арабистони Саудӣ, мамлакатҳои Ироқ, Озарбойҷон, Арманистон, Тоҷикистон ва мамлакатҳои Шарқи наздик ин соз бисёр маъмул аст. сози мусиқии қонун аз калимаи сурёнӣ ёне ки юнонӣ гирифта шудааст. сози мусиқии қонун бо номи Шоҳруд дар китобҳои тоҷикона хело маъмул аст. яъне ки дар Тоҷикистон сози қонунро бо номи Шоҳруд дар адабиётҳои Тоҷикистон истифода мебаранд. маҳз ба хотири он сози қонунро Шоҳруд меноманд ки яъне ки шоҳи рудҳо аст. шоҳи рудҳо маънои онро дорад ки бо сози мусиқии қонун тамоми мусиқиҳо ва оҳангҳои гуногунро бемамоният иҷро кардан мумкин аст. ба ин хотир шоҳи рудҳо ном гирифтааст. пайдоиши сози қонун аз бонувон сарчашма мегирад, барои ин ки хеле ки дар китобҳо оварда шудааст. аввалин навозандаи сози мусиқии қонун ин бонувон буданд. яъне ки дар боре ки шоҳон ҳукмронӣ менамуданд, бонувон асосан онро дар маҳфилҳои шоҳона бо маҳорати баланд иҷро менамуданд ва ин анъана шудааст дар тамоми мамлакатҳо. масалан сози мусиқии чанг ва қонунро ба зан шабоҳат медиҳанд. яъне ки зан агар ки сози мусиқии қонун ва чангро навозад ба ҳамон ансамбл ё ки ба ҳамон маҳфил як зебу зиннати дигаре мебахшад. маҳз ба ин хотир санъаткорони ҳозираи мо кӯшиш ба харҷ медиҳанд ки навозандаи ин созҳо аз ҷинси латиф, яъне ки бонувон зиёд бошад. баъд аз соҳиби истиқлол гаштани ҷумҳурии Тоҷикистон аввалин маротиба устод Алмос Абдуллоев дар солҳои 1980 сози мусиқии қонунро аз давлати Ироқ ба Тоҷикистон оварда буданд ва аввалин таълимоти сози қонунро дар Консерваторияи Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ин санъат худи он кас бо ҳамроҳии устод Асаддин Низомов ба роҳ монда буданд. аввалин маротиба дар Самарқанд пайдо шуда буд сози мусиқии қонун. мумкин шояд аз сабаби беаҳамияти зоҳир намудан ё ки беэътиноӣ кардан нисбати ин соз аз хотири ёдҳои баъзе давлатҳо фаромӯш шуда буд ва хушбахтона баъд аз соҳиби истиқлол шудан устод вақте ки ин созро ворид
намуданд ба Тоҷикистон ва таълимоти онро ҷорӣ намуданд. Ва вақте ки таълимоти он ба роҳ монда мешавад, бисёр ҷавонон ва наврасон ба ин соз майл ва рағбати зиёдеро пайдо мекунанд ва мехоҳанд аз омӯзиши ин соз бархурдор бошанд. Ин соз аз шаклан гирем агар диққати касро ба худ ҷалб мекунад, бо зебоии худ, бо доштани торҳои зиёд ва бо доштани садои дилнишин касро ба худ моил мекунад ва аксари инсонҳо мехоҳанд ки ин созро ҳадди аққал як маротиба ба даст гирифта бошанд ва иҷро карда бошанд. Ва ин боис мешавад ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон бисёр устодон ва навозандагони сози мусиқии қонун ин таълимотро ба роҳ монанд, омӯзанд ва хушбахтона дар ҷумҳурии Тоҷикистон устодон, навозандагони сози мусиқии қонун зиёд гаштаанд. Аз ҷумла номбар карда мешавад, саркарда мисол гирем агар Алмос Абдуллоев аввалин навозандаи сози қонун дар ҷумҳурии Тоҷикистон ки бошанд, баъдан идомадиҳандаи ин кору пайкори устод Бахтиёр Мардонов мебошанд, Бахтиёр Бобоев, баъд ҳамчунин Шамсиев Музаффар, Абдураҳмон Муҳаммед Абдурасулов ва дигар ҷавонон ки ба ин сози мусиқии қонун рӯй оварданд. Ва ҳамчунин бародарам ва хоҳарам низ аз ӯҳдаи навозиши сози мусиқии қонун мебароянд ки хело ҳам шавқовар аст. хуб, ҳар як шахсият барои рушди оянда дар интихоби касб бениҳоят ҷиддӣ рафтор мекунад ва ин лаҳза мехоҳем бифаҳмем ки самти мусиқӣ интихоб кардан аз ҷониби худи шумо буд ё ин ки бо тасвияи ягон пайвандон, наздикон ё амсоли инҳо? интихоби касбу ҳунар фикр мекунам аз оила сарчашма гирифт. Ман дар муҳити солими фарҳангӣ, мусиқидӯст расидам. Маҳз ҳамин сабаб шуд ки ман дар соҳаи санъат шавқу завқи зиёд пайдо намоям ва касби хешро албатта ки мустақилона интихоб намудам. Аз хурдӣ дар вуҷуди ман дида мешуд. омӯхтани сози мусиқӣ ба шумо ягон душворӣ намеовард ва аз кадом сину сол шурӯъ шуд омӯхтан ба сози қонун? сози мусиқии қонунро ман асосан аз соли 2017 оғоз намудам. Ҳарчанд ки ин хело ҳам дер бошад ҳам, лекин ман аз хурдӣ дар мактаби санъати бачагонаи шаҳри Истаравшан таҳсил менамудам ба сози мусиқии рубоби қашқарӣ. Вақте ки онҷо устоди аввалинам Улмасов Хушбахт маро аз нозукиҳои навозиши сози рубоб бархурдор намуданд. Баъдан вақте ки ман дар ансамбли дарёи кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолияти кориро оғоз намудам, дар он ҷо мусиқии навоз дар сози қонун дида намешуд. Камёфт ки буд, ман ҳамин хостам бо сози мусиқии қонун дар ансамбл фаъолият дошта бошам ва аз соли 2017 дар ин ансамбли овозадори дарё фаъолияти кориро оғоз намудам ва аввалин нозукиҳои омӯзиши сози қонунро ман аз хоҳари калонаям Гулбоҳор Шокирова ва бародари азизам Зӯҳробҷон Шокиров омӯхтам. ин лаҳза мехостем ки як навозиши дилнишине баҳри бинандагони барномаамон пешкаш мекардед. обод бошед. Ташаккур. Ман мехостам дар ин барнома бо оҳанги баҳорӣ ки ном дорад дар олами зебоӣ. Мана чӣ хеле ки мебинед дар ин ҷо гулгушгуфон аст. Мана овозҳои паррандаи хушхон, яъне ки товус ба гӯшамон мерасад. Аз ин илҳом гирифта баҳри мухлисони азиз ин оҳангро пешкаш менамоем. марҳамат, бифармоед.
сабаб дар чӣ бошад, ки аз байни ин қадар созҳои хосатан миллиамон ва инчунин созҳои мусиқии аврупоӣ шумо интихоб кардед маҳз сози мусиқии қонунро? сабаби рӯ оварданам ба сози мусиқии қонун аз он иборат буд, ки вақте ки дар шаҳри Хуҷанд бародарам ин созро бо маҳорати баланд иҷро менамуданд, ман хело таваҷҷӯҳ менамудам ба навозишҳои бародарам ва ин сабаб гашт, ки ман дар ансамбли дарёи кумитаи телевизион ва радио ин созро интихоб карда бошам ва ин созро ба пуррагӣ аз худ карда бошам ва ин созро дар чорабиниҳо, дар консертҳо ва дар барномаҳои телевизионӣ баромад карда боштам бо ин соз. Лекин фикр мекунам сози мусиқии қонун ва сози мусиқии рубоб дар ҳаёти ман нақши худро доранд. Албатта ки барои он ки аввалин созе ки ман омӯхтам ин сози мусиқии рубоби қашқарист. меҳри он аз хурдӣ дар дили ман буд, ба хотири он ки устоди аввалинам ин меҳро дар дили ман ҷойгир карда будам. Бо тарзу услуби хуб, бо таълимоти хуб ин касбро ба ман омӯзонида буданд. Ман хело аз устод миннатдор ҳастам. Чангро бо чӯбча менавозанд ва қонунро бошад бо яъне ки мизроб ё ки нохун. Мегуфтед ки ҳамин нохунро аз чӣ тайёр мекунанд, ки барои ҳангоми иҷрои оҳанг бисёрам босифат мебарояд? Асосан сози мусиқии қонунро бо ду нохунакҳо менавозанд, ки асосан нохунакҳое ки дар дастам ҳаст бо мис омода шудааст. Як намудашон бо мис омода шудааст ва намуди дигарашон бошад. Ду намуд шохҳое ки ҳаст дар дастам, мизроб мегӯянд, инро бо шохи оҳу омода карда шудааст. Дар замони ҳозира асосан бо пластмассҳои сахт омода мекунанд, ки инро низ ҳунармандон хуб қабул карданд ва аз он бисёртар истифода мебаранд дар сози мусиқии қонун. Мегуфтед ки ҳамин сози қонун аз чанд торҳо иборат аст? сози мусиқии қонун дар китобҳо оварда шудааст, ки аз 63 то 84 сим иборат аст. Лекин сози қонуне ки дар ман аст аз 75 тор иборат аст. 75 тори сегона, масалан як нота ба 3 симҳо ҷур мешавад, ки 3 симро дар бар мегирад, ки ба як нота ҷур карда мешавад. Диапазони сози қонун чӣ гуна аст? Аз чанд октаваҳо иборат аст? Диапазони сози қонун асосан аз 3 октав иборат аст. Октави хурд, октави мубайни ва октави сеюм иборат мебошад. Чӣ гунае ки бо амри асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти кишварамон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ташкил шудани ягида озмунҳо ва хосатан озмуни Тоҷикистон, ватани азизи ман, ки барои аҳли ҳунар ин озмун ташкил шуд ва буданд ҳунармандоне, ки паси парда ва имкони сайқал додани ҳунари хешро пайдо карданд бо ҳамин озмун. Хуб, ва мо маълумот дорем, ки шумо дар ин озмун низ иштирокчӣ будед ва ҷои намоёнеро низ ишғол кардед. Аз иштирок дар озмун каме қисса мекардед? Дар соли 2022 ман иштирокчии озмуни ҷумҳуривии Тоҷикистон ватани азизи ман будам, ки ин озмун ҳамасола, яъне ки толи 4 сол мешавад, ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба роҳ монда шудааст барои дарёфти чеҳраҳои нав, барои дарёфти ҳунармандони хуби касбӣ ва рушди санъати миллӣ. Бо дастгирӣ ва сарпарастии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ин озмун ба роҳ монда шудааст ва ман низ худро хушбахт ҳис мекунам, ки дар соли 2022 иштирокчии фаъоли ин озмун будам ва сабабҳои иштирок дар озмун он буд, ки асосан ман майли иштирок кардан ва рақобат кардан бо ҳунармандони ҷавоне, ки навро ҳастанд дар соҳаи санъат, рақобат кардан бо онҳо ё ин ки ба озмун иштирок карданро хоҳиши иштирок кардан ки надоштам. Лекин ҳавасмандгардонӣ ва иштирок дар озмунро
در دانشگاه دولتی آموزگاری تاجیکستان به نام صدرالدین عینی معلمی عزیز ما هنرمنده خلقی جمهوری تاجیکستان آزاده اشورова باعث شدند که من به این آزمون دلگرم شوم و هرچی بیشتر تمرین کرده باشم و اشتراکچی فعال این آزمون باشم و از طرف ناحیه اسماعیل سامانی یعنی که از طرف دانشگاه دولتی آموزگاری تاجیکستان به نام صدرالدین عینی و با دستگیری های معلم عزیز آزاده اشورova من در این آزمون اشتراکچی بودم و مرا با ساز دایره همکارم بابابکوف جمالالدین همراهی داشتند و البته که در ژانر نوازنده عنعنوی که اشتراک کرده بودم آهنگ های خلقی ملی خودمان را با ساز موسیقی قانون و دایره اجرا کرده بودم و این به من یک باعث گشت که با هنرمندان جوان هنرمندانی که نورا هستند در سایه صنعت شناسایی پیدا نمایم هرچند که آنها نورا باشند هم لیکن مهارت خوبی نوازندگی سرایندگی و مهارت خوبی کمپوزیتوری داشتند من بسیار دوستان نو که پیدا کردم از این یک به من خرسندی آور بود. خوب این لحظه باز نوبت به ساز و نوا رسید میخواستیم که یک آهنگ دیگری رو اجرا میکردیم. خوب چگونه که اطراف اشتراک شما در آزمون تاجیکستان وطنی عزیز من رفت میخواستیم بفهمیم که در این آزمون کدام آهنگ ها از ایجادیات کدام کمپوزیتوران یا اینکه آهنگسازان از جانب شما آنجا صدا داده بود؟ در آزمون جمهوری تاجیکستان وطنی عزیز من آهنگ رقص بخاری که اون آهنگ خلقی است اجرا نمودیم و راحت گرفتیم به دور دوم آزمون و در دور دوم باشد از ایجادیات هنرمند خلقی جمهوری تاجیکستان هنرمند محبوب استاد دولتمند خالوف آهنگ اندلیب را اجرا نمودیم و در دور سوم باشد آهنگ سومنزو را از ایجادیات استاد عزیز استاد زنده یاد ما نورعلی دادربیکوف اجرا نمودیم که از طرف مخلصان و بینندگان خیلی خوب این آهنگ قبول شده بود. در ساز قانون چگونه انمو شتریخ هایی که هست که مثال می نوازند چگونه امکانیت های تکنیکی دارد کمی اطراف همین ها شرح می دادید؟ در ساز موسیقی قانون شتریخ های گوناگون موجودند که یک انسان نمیتواند به پورگی این از تمام نازکی های این با خبر شده باشد لیکن من فکر میکنم استادانی هستند که در جمهوری تاجیکستان از تمام نازکی های این در مکتب های صنعت درس میدهند و خیلی که استاد عزیز ما بختیار مولانوف گفته بودند وقتی که یگان کس میخواهد از هنر نوازندگی مثلا ساز موسیقی قانون آگاهی پیدا کند آموزد بیاید به درس های من اشتراک کند من او را همچون شاگرد خود قبول میکنم و اون مهارت و
малакӣ ки дар ман ҳаст ба он шогирд мегузаронам. Бисёр инсони хоксор, бисёр муаллими пуртаҷриба ки ҳастанд, инро низ ба ман тавсия дода буданд ки шумо низ метавонед аз дарсҳои ман бебаҳра намонед ва аз штрихҳои гуногун ва аз навозишҳои гуногуни ин соз аз ман дарс омода гиред гуфта ба ман маслиҳат дода буданд. Устод Мардонов Бахтиёр дар зодаи шаҳри Ҳисор мебошанд. Ҳам устод ва ҳам устоди сози мусиқии қонун ба ҳисоб мераванд. Яъне ки дар Тоҷикистон ягона устое ҳастанд ки ба созтарошии сози мусиқии қонун бисёр сару кор доранд ва бисёр созҳои мусиқии қонунро бо моҳорати баланд тарошиданд ва дар ин созҳои электрикӣ низ сохта ба истифода доданд ки ин хеле ба ҷавонон ва ба дигар навозандагони сози қонун як илҳомбахшанда аст. Метавонанд аз устод ин созҳоро дастрас карда бошанд ва дар дарсҳои худ онро истифода карда бошанд барои омӯзиши сози мусиқии қонун. Ва чӣ хеле ки гуфтед, барои штрихҳо ва навохтани сози мусиқӣ аз якчанд штрихҳо иборат аст. штрихҳое ки дар қонун истифода мешавад, ин маъмултаринаш ки дар ансамблҳо бисёр серистифода аст, ин глиссандо мебошад. Яъне ки глиссандо маънои масалан аз як тава ба октаваи дигар бурда расонидани ҳамон масалан оҳанг, яъне ки ҳамон тон мебошад. Масалан нози гирем агар масалан нотаи ми октави сеюм, маъни октави ми сеюм бошад, агар маъни октави ми октави поёнро дар октави дуюмро мисол гирем агар масалан бо ҳамин глиссанда иҷро кардан мумкин аст. Масалан мана аз як октава ба октаваи дигар бурда расонида гузаштан, инро мегӯянд глиссанда. Масалан бо ду даст иштирок мекунад. Бо сози мусиқӣ арпеҷо низ навохта мешавад ки оҳангро хеле ҳам зебо ва дилнишин мекунад. Дар арпеҷо асосан ангуштон истифода мешавад. Ангушти чорумин бисёртар фаъол аст дар арпеҷо ва ҳамин гуна штрихҳо дар сози қонун мавҷуданд. хуб, саломат бошед. ин лаҳза мехостем ки ана ҳамон штрихҳое ки ҳастанд нишон медодед ки чӣ гуна навохта мешавад, навозиш мешавад. Масалан нозе дар сози мусиқии қонун масалан гирем вай аз нотаи до сар кунем агар масалан мана гаммаҳоро ки иҷро мекунем, ин шакли оддии навозиши гамма ба ҳисоб меравад ва вақте ки онро мо бо штрихҳои гуногун обу ранг диҳем гӯем агар аз штрихҳои дувоза истифода мебарем, яъне ки ду зарба. яъне ки ин зарби дузарбаи сози қонун дар октаваи дуюм ба ҳисоб меравад ва вақте ки аз зарби дуюм ба сеюм мегузарем, мисол гирем штрихҳои гуногун, мисол сезарба ба ҳисоб меравад ки масалан нози мо чихе ки навохта истодаем, аллакай штрихҳо ба вуҷуд омада истодааст. Масалан штрихҳо дар ангуштҳо бояд тақсимот карда шаванд. Масалан дар дасти чап ва рост озодона иштирок мекунанд ва вақте ки аз ин штрихҳо бохабар шуд навозанда, масалан навро аз рез бояд истифода кунад. Масалан асосан дар мусиқи рези пурраро бисёртар истифода барои мага хуб аст, яъне ки рез оҳангро бисёр ҳам дилнишин мекунад ва он оҳанг ва он мафҳуме ки ифода мекунад ба шунаванда бурда мерасонад. сози қонун
موقعش در ارکسترها و انسامبل‌ها چگونه دیده می شود؟ موقع ساز قانون در انسامبل سازهای خلقی و ارکسترها حالا خیلی چشمرس است، یعنی که در جمهوری تاجیکستان ساز موسیقی را در ارکستر و انسامبل های خلقی بسیار استفاده میبرند و نگفته نماند که با ساز موسیقی قانون تمام آهنگ ها را اجرا کردن ممکن است، یعنی که در ژانر فلکی، استرادا، ژانر شش مقام و در ژانر خلقی نیز این ساز بسیار سر استعمال، یعنی که سر استفاده است. یعنی با ساز موسیقی آهنگ های گوناگون را اجرا می کنند و در ژانر استرادی نیز این را در استودیوهای شخصی با دستگاه ثبت کنی با ساله خود قسمتی که برای ما ساز قانون جدا شده است، امون قسمت در امون دستگاه ثبت کنی ثبت می نماید. ثبت می که خیلی هم دلنشین است. در ژانر استرادی نیز بسیار دلنشین صدا می دهد و چخیلی که گفتیم موقع بزرگ رو اجرا میکنه در ساز قانون و وقتی که مثلا چخیلی که در بالا قید نمودیم خوب می شود که اساسا نوازنده سازهای موسیقی چنگ و قانون بانوان باشند، یعنی که بانوان که در انسامبل با لباس های ملی تاجیکانه و برنموده در صف دیگر نوازنده ها میشینند، یعنی که در همون انسامبل یک نور جلوناک می شود که انسامبل خیلی هم زیبا می کند و ساز موسیقی قانون نگفته نماند که با سازهای موسیقی عرف، لیره، گوسلی، کنگلیس و دیگر سازهای موسیقی شباهت خیلی زیاد دارد. از آن سبب شباهت دارد که در آنها نیز تارهای زیادی مهین موجود است و وقتی که بانوان این ساز را می نوازند خیلی که در اینجا سیمهای زیاد که هست، مثلا با انگشتان نازک زن مثلا بانو اگر که نوازد خیلی هم فورم و دلنشین مهین‌تر است. بله. سلامت باشید. خوب، چگونه که شما در بالا ذکر کردید در برابر سازی قانون با سازی رباب را نیز به خوبی می نوازید. این لحظه می‌خواستیم که یک آهنگ دیگری را با سازی رباب در اجرای شما منظور بینندگان گردانیده باشیم. بینندگان گرامی، اینجا به فرجام برنامه رسیدیم. باز هم یادآور میشیم که در برنامه‌مون اشتراک داشتند دو تن کارمند انسامبل چمن فیلارمونی دولتی تاجیکستان به نام اکاشریف جوریف یا سومن شاکیرووا و جوریف آیبک جان. برای تشریف داشتن در برنامه شما را سپاس زیاد میگوییم و در کار و پیکاری میبعدتان برباری‌های بی‌نظیر را خواهان هستیم و بگذار به مثل همین گل‌های بهاری زیبا و شکوفا و خوش و خرم و موفق باشید. ناله قانون او که از نرگس جادوش بود، چون ننالد زان همه پیکان که در پهلوش بود. بینندگان گرامی، اینجا با یک آهنگ دیگر برنامه ما را حسن انجام بخشیم. خیر تا برنامه‌های دیگر.